ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини самунаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. мошинҳо аз 5-6 ҳазор сомон сар мешаванд ки мошинои хубе барои рафтан омадан 100% тайёранд. видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментариya нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кораи мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ ки хона, замин, квартира ва ягон чизи дига барои реклама дошта бошед, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 44 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон поделиса кунед. хела кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. рафтем. якум мошини фурӯшӣ Toyota Camry дӯстон, американская, соли бароишуш 2009 104 бензин газ дорад, кор мекунад, гази евро 4 дорад. объем моторуш 2.5 литра, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони нав, 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионер, задни камера, монитор, ҳамаш ҳаст. дӯстон азиз, састениш зури бадай. мошин дар ноҳияи шаҳри Тус қарор дорад, фақат алишӣ мешавад, бо квартира фурӯхта намешавад. хай кадомтон агар харидор бошед дигар маълумотша мегирен. бо дуюм мошиниш аст ки Mercedes-Benz E-Class аст ки соли бароишуш 2002 104 бензини холия, объем моторуш 2.4 литра, коробкаш автомата, 4 та балони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер ҳамаш кор мекунад ки мошин 100% инаш ҳам алиш мешавад бо квартира. ҳар душон а як одам аст, фақат ба квартира дукоматака аз шаҳри Душанбе кати алиш мешавад. кадомтон агар барадорам хали квартира дукомата тература Душанбе доре, метавонед ки дар ҳамин рақамо муроҷиат кунед ва мошиношона ҳисоб кунед ва квартира кати алиш кунед. агар шумо дошта бошед мошинои фурӯшӣ ки хона, замин, квартира, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед дӯстон, мо реклама мемонем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Opel Astra J аст ки соли бароишуш 1998 сола 104 бензини холия. мошин умуман газ задагӣ нест, тока бензинка дигаштаги. объем моторуш 6 литра, коробкаш механика, 4 та балониш ки навай, 4 дараш дӯстони азиз автоматически боло поён мешаванд. задагӣ пӯшидагӣ надорад, светаш серебриста, афсус ки як дона сурат дорад, ҳамиқа имконият доштан. мошини 1 сол дар хона хоба ҳеҷ кар нест, ҳайка намега соҳибшон, фақат кадоме ки харидори аниқай фурӯхта мешавад дӯстони азиз бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. айни ҳол қарора дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Ойкамар. рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои Россияшон аст. кадомтон агар дар кор бошад метавонед дигар маълумотша гирем. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra A дӯстон, соли бароишуш 1994 солае ки 104 бензини холия. объем моторуш 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. 4 та калпак дорад, 4 та балони миёна дӯстон. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ ки бо савдо мешавад. рақамошон дар поёни видеои баъдро, кадомтон агар харидор бошед метавонед ки дигар маълумоти 100% ай худшон гирен. лайкотона монед дариқ надоре. видеонавори моро агар имкон бошад поделиса кунед. чӣ мошине ки дар кора дар комментариya нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. чорум мошини фурӯшӣ чорум мошини фурӯшӣ дӯстон, Daewoo Nexia аст. соли бароишуш 1994 сола 104 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторуш 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага соҳибшон. мошин камтарак мега меличовка кор додан ки балонош лисия, балоноша нав мекунад агар хоҳен. баъд камтарак мега масъала мехӯрад, дуд мекунад ки дар 10 литр газ мега 95 та мегардад 100%. дигар ҳам аҷош 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. 4 та диска дорад. кадомтон агар харидор бошед дӯстон, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти 100% гирен. шумо метавонед ки мошинои фурӯшиқтон дар имо WhatsApp рӯй кунед. дар видеои оянда мемонем. панҷум мошини фурӯшӣ панҷум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз ВАЗ 2107 молодёжни аст. свети сиёш, соли бароишуш 2003 солае ки 104 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторуш 5 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та диска, 4 та балони нав, ходовой дорад. мошин 100% нашуд ҳуҷҷатош ягон маълумот нест, хай дигар маълумотша мегирем.
мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи носири хусравиане ки шаҳри Туз мешавад. Дӯстон хеле дигар маълумоти пурраша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқ бошад беҳуда занг назанед. гуфтага илтимос кардага рақамошон дар поини видео. агар харидори аниқ бошад метавонед ки дигар маълумоти 100% гирен. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ ҳастае ки дӯстон Opel Astra J ҳастае. соли бароишуш 1999 сола сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объём-атрош 1.6 литри простои ҳастае. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 диска 4 балони миёна дорад. хадавӣ ҳастае. нашуд ҳуҷҷату танировка хел чизо ягон маълумот нестае. агар ки шумо дар кор бошад ма харидани бошад хай дигар маълумотша мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад беҳуда занг назанед. гуфтага марҳамат рақамошон ҳастае. одамои харидор дигар маълумотша гирен. ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Mercedes-Benz C-класс ҳастае ки соли бароишуш 1995 солае. сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объём-атрош 1.8 литре. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. свети раднои хчай, краскаи хчай, 4 балон, 4 диска дорад. нашод ҳуҷҷат 11 моҳ дигар ҳуҷҷат мондагия мега. мошин 100% фақат мегири ҳай мекунӣ. ягон камбудӣ надорад. хай дигар маълумоти параш айхчон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед ягон алишӣ дошта бошед. рақамошон дар поини видео маълумоти 100% айхчон гирен. дӯстони азиз лайкотон намонед ва хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имотон падилса кунед. раҳмат барои дастгириётон. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастае ки дӯстон ВАЗ 2107 молодёжния таъдига свети сафед ҳастае. соли бароишуш 2000 солае. сидушуриш бензини холия газ надорад. объём-атрош 1.6 литри простои ҳастае. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз мошин 100% аккумулятори нав дорад. мошин пол оборот заводид мешавад мегӯяд. дискаҳои престиж яъне ки дискаҳои 14 дорад. 4 балони нав дорад. документош то моҳи октябра ҳастае. мошин бе ягон камбудӣ мега. полни худ молодёжни ҳамаша нав кардагӣ мега 100%. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13500 сомонӣ ки бо камтараки арзон мекунем мега. срочнае ҳамин бардорам хоҳиш кардага беҳуда занг назанам. гуфтага фақат одамои харидор. рақамошон дар поини видео. дӯстони азиз мошини молодёж низора метавонед ки дигар маълумотша гирен. мошин арзона арзанда дар нархаш 100% метавонед ки мошина рафта бинед ва харед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Daewoo Nexi ҳастае ки соли бароишуш 1996 солае. сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объём-атрош 1.6 литри простои ҳастае. коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 балони миёна 4 калпак ҳастае. нашод ҳуҷҷат дигар ягон чӣ гуфтагӣ неста. хадавой дорад. танировкаам ҳастае не ки намедонам чанд қад срок дорад надорад. дӯстони азиз хай дигар маълумотша мегирем. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар поини видео метавонед ки маълумоти 100% гирем. дӯстони азиз аз шумо хоҳиш мекунам ки меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. яъне ки лайкотон намонед ва видеонавори моро падилса кунед. чӣ мошине ки дар кори нависед мо албатта дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии бардорӣ азиз бу ҳастае Opel Astra J ҳастае ки бисёр бардорҳо хоҳиш карданд ки монем ба монам равон карданд ки мо мондесем. дӯстон соли бароишуш 1998 солае. сидушуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объём-атрош 1.6 литре. коробкаш механикае. свети серебриси. дӯстони азиз 4 диска 4 балони 50%. дигар маълумоти пара неста. дӯстон хай хоҳиш мекунам айхтон занг мезанед мегирен. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. мошин срочна сум дар кора мега ба ҳам хотир мефурӯшем бо арзонам мешавад.
рақамошон дар поёни видео кадомтон агар ҳамин хел мошин харидани бошен ина метавонен мошина рафта бинен ва савдои худтона кинен марама. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Opel Zafira ҳастааст. Соли бароишаш 1999 солае ки судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. Абиё моторош 1.6 литри простоя гуфтааст соҳибшон. Коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 диска, 4 баллони 70% дӯстони азиз. Танировкаш то 1 декабр мега. ҳуҷҷатошам ҳастай ва кадом ҳуҷҷатиш уже будштага мега. Хай дигар маълумотша мегирен. мошин срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 42000 сомония ки бо савдои хубам мешавад. кадоме ки харидори аниқ бошад гуфтааст бо чақчақ мекунем, муомилаи хуб дорад. срочно сум дар кора мега свети серебристи. марҳамат дӯстони азиз, метавонед дигар маълумоти 100% айхчон гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Daewoo Lanos ки соли бароишаш 1999 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Абиё мотори 1.5 литри простои камасрафа дӯстон. коробкаш механикае. свети радноиш зелёни намхали светае. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон ки мошин дар хона хоба мега хела шуд. мошин 4 баллони нав дорад, мотор 100% дуд намекунад мега. салон тозаҳай, ҳама ҷош 100%, яъне ки мошин фақат мегири ҳай мекунӣ. ҳай дигар маълумотша дӯстон худтон мегирен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодон фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки бо кадоми харидори аниқ бошад бо хай қатишон маслиҳат мекунем. рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумотша гирен. агар шумо ҳамин хел мошини фурӯш дошта бошед ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама фурӯшта, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. ин буд 12 мошини фурӯши мо дӯстони азиз. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.